Худованд ин дунё ва охират обод бигардонад, хонаи худоро дар ин моҳи шарифи Рамазон насиб бигардонад. Гами ҳолам бохабар шуде, ҳазор раҳмат, акаҷон. Сука, на ки аз сари ниёзмандо хӯрдан, не, наоборот, шумо худтон кунен. Паат ҳар як кадомот мембирен, ҳар як кадомон мембирем. Охай, инагда барои охиратон як кори хуб кунен. Охи, хери нарем, мо муҳоҷири қабидастем. Вот ина марҳамат, чӣ ба инора иё ино ягон намедонам, гӯшу бинишон каҷалай. Эсем Шарипов, паданалат мурдум гушнагида. Дастош каҷала мешавад, ҳамаи ҷош каҷала мешавад. Лангари накун, як бор хеле фикри модарои тоҷика накунӣ, ки мо занакои ғариб, мо байрӯзи барӯзи хуш мону мебирем, дар инҷа гиря кунем дар байни ин қадар мардакои бегона. Аввал анаму зуро тароӣ ки биёям ба пеш маро. Рангари дар пушти муҳоҷир то ист ки нест, рангари аз пушти муҳоҷире ки аз муҳоҷир бихӯра. Маҷдат кинира, паданалат мурдум гушнагида. Зора кардам, мега да карта 100 000 шава, 100 000 шайма, 100 000 шайту. Хай, мебинем, бародарои азиз, зурам мебинем, ку меоя ки намеоям. Додари ҳами қади гап задем, и реаниматсия дар хеста наметавона ҷош. Медони ҳами чӣ гуфт? Ҳамиам мега лангари да занг зем, отказ кард, ваъда кард, отказ кард. И чӣ лангари шид? Пешравӣ на, ҷигита дидеса ку. Ман суме доштум, худ мекардам, зурм омада ки хестам, ай қафоям биромадистам, ай қафоям. Мегам, бобои лангари ҳақ мехӯра, мегад. Паданалат мурдум гушнагида. Ман гуфтум, ки ман ба худо ку ҳами сайтора мефаҳмам. Гуфтум, канал Ютуб буй мекунам, дар Ютуб гиря мекунам, ки манам хеле бобои лангари фиреб кард. Ҳама ассалому алайкум, бародаро, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, автори канал Муҳаммад Шарипов. Чӣ кор бояд кард, ки блогерам ҳалолхӯр гуфта шавад? Мурдум гушнагида. Ҳар як одаме ки виҷдон дора, бояд ки мувофиқи виҷдонаш фикр кунад, ки барои видеое ки мекунад, чӣ қадар меҳнат сарф мекунад ва мақсад аз ӯ видео дар чие. Агар ҳамун меҳнаташу мақсади видеоеш, ки ба мардум пешкаш мекунад, арзандаи оне бошад, ки ӯ аз ӯ доход ба даст меорад, пас ҳалолай. Дар ҳоле ки меҳнат намекунад, видео ниячомай, ё ин ки ягон гроба дар қади раҳман мекунану, ё ин ки як бемора видео мекунанд, пас дар ин кор пул кор кардан аз реклама ҳалолай. Хай, метавонем бигем, ҳо, одам меҳнат кардага, хай, реклама шай, но аз рӯи виҷдон чӣ на он қадар соз кор мекунанд. А одамое ки аз сари пули ниёзманд бо мегиранд, иш чӣ? Ки одамо бумран, баъд меои мурдаи одаморо мебарӣ. Паданалат мурдум гушнагида. Иниш тамоман одам нестанд. Пас чӣ бояд кард? Блогер рекламаам дорад, ниёзмандам муроҷиа мекунад, пас накунад, бикунад, но блогер метавонад, ки аз сари рекламаи худаш, доходе ки аз реклама мегирад, аз ҳамоам қатори одамое ки ниёзманда муроҷиат мекунанд, блогер худшам аз ҳамун доходи рекламашам хайр кунад. А что, так можно было, что ли? Лайкамо. Мешава олам гулистон. Биёем, бародарам, системаро алиш мекунем, талаб мекунем аз блогеру ҳамин кора. Ва ҳамчунин рекламае ки дар ин видео мебинем, аз ин мо дар худи ниёзмандоам хайр мекунем. Ва ин ягон ҷои дурӯғш несте, ки ниёзмандо худшон метавонанд подтвердить кунанд, вақте ки мо роишон кардем. Ва киян ин рекламаое ки сабаби хайри мо мешавад? Ин ширкати Парвоз Авиа, ки метавонад тафтиши ҳуҷҷатҳои шумо, гузаштани граница ба мошин, ба самолёт ва билети арзон ба тамоми ҷаҳон. Аз номи Эсем Шарипов муроҷиат карданда бо вообще арзонтар. Ва ширкати Шифо Ҳиҷома: ба муносибати моҳи шариф Рамазон ҳиҷома, фитобочка, массаж бепул карда мешавад ва ба ивази 2900 рубл 10 лавозимотҳои динира метавонем ба даст биёрем, ки хеле ҳам ҷолиб, хеле ҳам чизҳои қиматбаҳоай. Рақамҳо дар болои экран, пурсен худтон, бо сюрпризи хубай. Подписаться ка. Связь ҳаст, нест, бародар? Ассалому алайкум, акаҷон. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Так, шумо зан ҳастед? Ман хиёл кардам, ин мард аст. Ҳамчун мард гуфта гап задистам, ягон гапҳои дағал нагуфта бошум дар переписка. Не, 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 акаҷон, шавҳармам буда, мисол, да ӯ акаи дигари ҳамсӯҳбат шид. Ман хостум, ки акаҷон қатихтон ҳамсӯҳбат шавам. Хуб, мо ба барнома кардастем, агар имконият мебуд, мақсад, ба чеҳра гап мезадем. Ва инҷа, акаҷон, фарзандам касалай, ҳамаи ҳуҷҷатош ҳастай, акаҷон. Чанд блогеро дабромадам, бобои лангарӣ дабромадам, Таҷмуслим дабромадам, Сарвиноз дабромадам, бобоҷон дабромадам, ҳамаям ё дабромадам. Бобои лангарӣ 6 моҳ шидай ваъдаам каестае, ки миём. Ҳеҷ ҷое нестае, ки бия. Занг мезанам, гиря мекунам: «Ака, вазъиятам безебай, дар вазъияти безеб қарор дорам, ба хотири Худованд биё». Майли мегӯяд. Занг мезанам, телефона дарун мекушад. Қатим гап намезанад. Ягон блогериш ака ай ҳолим бохабар нашид ба худо. Апаҷон, апаҷон, имконияти бачера гап зан дорем? Ози ман натофтестам, акаҷон, ман ира Не, не. уқа соз намефаҳмам. Я бор амо значок камератона ҷиқем, ман худам тоқа хидмат десам, тамом. Ҳози тофтестам. Не, не, значок камера аст ку болои ҳамаи экрана, я бор бинед. Ҷои микрофону камераву дигар дигараш ҳамҷа як значок камера дорад. Ниҷа чӣ биромад, выключен, ман уқа соз Анамра я бор ҷиқем, выключен камера. О, Гуфтаистам? Бале, бале. Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат. Хуб. Камератон нав даргирон шид, шумо дар видеоен, яъне ки эфир, прямой эфир нестай, видеое ки мо баъдан монтаж мекунем, мебурорем шаб. Яъне ки шумо баромад карден, давоми 6 моҳ муроҷиат карден, набардоштанд. Чӣ ба наомадан? Чӣ ба накардан? Мақсад, сабаб? Гуфт ки ҳамаи документоша туғри кун, гуфт, миём, гуфт, мара ай ҷои айҷа бачаҳоам ёрдам кардан, ҳамин ҷои кор мекардан, ҳамин ҷа ёрдам кардан, 3500 рубл ёрдам кардан, документҳои қаша гирифтам. Бояд духтараки дига дилиш сӯхт, видеоеро дар группа партофт, 30 000 аюҷа ёрдам додам, ҳамаи документҳоша гирифтам. Боз занг задам, гуфтам, кай лангари, гуфтам, вазъиятам безеб, ай духтарма якум оператсияша 700 000 гуфтесан, дуюмша, гуфтам, 1,5 миллион гуфтесан, ака, гуфтам, мегам, кӯдака дар рагардӣ мемона, имконият дошта бошӣ, биё видео кун. Гуфт, худат мара занг наза, гуфт. Я акаи дига буд, гуфт, да ҳамун буро, гуфт, ҳамун тоқа мара занг мезана, гуфт, ту мара занг наза. Дига ҳами хемон ҳамиқа занг мезанам, ака, на телефонма мебардора, на ҷавоб метад. Чӣ ба ту занг наза мега? Аку ӯ ака занг бизана, мега, ман худам кори судӣ дорум, мега, чӣ дорум, мара занг наза, мега. Ҳамун занг бизана, қати ҳамун мера, мега, видео мекунем. Ира биҳоли ира, ака, ба худо, пиштоша мебини, шикамта пухта мегира. Охи, дар иҷа гап дар бораи касалӣ рафтаеса. Причём ки занг мезана? Тебе какая разница, ки занг мезана? Занг наза, мега, мара, мега, мара занг наза, мара ҳамун занг мезана. Ира би, ака, пишто ира ба чӣ ҳолай дилиш намесӯза, бо ман видео кардагим, ҳамаи чизош ҳаста, ака, дам телефонум кардагим, боз роӣ кардагим, зангш мезанам ку телефона мекушам. Вай вай кие? Ҳамаи чизиш ҳаст. Ӯ одамеро ки мега, ӯ занг бизана, ӯ кие ки ӯро мега занг бизана? Вай ягон Не, ака, ӯ я акае ки ҳамун қатимон меистода, ҳамун як квартира, гуфт ки ака, ӯра мешиносам, мақсад худи зана ки ӯ зангам бизана. Гуфтам, айли, акаҷон, ӯ акара гуфтам, занг биза. Гуфт ки занг задимш, гуфт, апа, гуфт, намебардора, гуфт, телефона. Яъне ки баҳона, шуморо мега, ӯ занг бизана, аюро намебардора. Ами хеле як бор бардоштаиш, гуфтае ки ҳоли бинум, гуфтае, ку чӣ мешавад, гуфтае, ба гап мезанам, корҳои худна бикунам, я се чор видеои дига ямуро мепартом, баъд миём. 6 моҳ шид, ба худо, ку як касае ҳолум бохабар намешавад. Агар ҳамаи чизон чора як бор мегӯм, хабарам бигирем ки ман дар ин вазъияти безеб қарор дорам. Дар 6 моҳ вақт наёфт? Не, ака, ман гуфтум ки ман ба худо ку ҳами сайтҳоро намефаҳмам, гуфтум, канал ютуб ӯй мекунам, дар ютуб гиря мекунам ки манам хеле бобои лангари фиреб кард. Ҳамин мегӯянд, дуздӣ ғарӣ паси гӯи хара. Дар 6 моҳ як бор надромад дари мара ки мега ки ту чӣ ҳол дорӣ. Ман ман дар инҷа намебурам, барам, ака, зурм омадай, ма фарзандам қадарш не, ма дар зиндагӣ меҳад азоб кашдагӣ, ба хотири кӯдакум буромадум, зора кардум ки ака, мара ёрдам те, қати ман суҳбат мекунам, мега ки майли, биё, майли, биё. 6 моҳ шуда ку, ака, дари мара надромадай, ба худо. Охи, ҳар рӯз видео мекунанд, уна ӯ рӯз против блогеро видео кардаистай, меовам ку, видео мекунанд ку, вақт ҳаст ку. Медонам, охи, худум дидаестам, дидаестам ки видео каеста, як бор ай ҳолум хабардор намешава, ака. Ё ки ягон договоре кард ки негуфтем, ба фикрам, ягон сум пум, ягон исусу ваъдаш накардем да, албатта. Не, ака, ман хеле, ака, сумдор нестам ки ӯра сум ваъда кунам. Ман суме доштам, худ мекардам, ман зурм омада ки хестам, ай қафоями биромадестам, ай қафоями кӯдакам. Ҳеҷ ка вақти хеша намекунам. Бо гуфтам, акаҷон, гуфтам, ҳамаи документома тиёр кардагим, дар моҳи шарифи Рамазон я дастгирӣ кине, савоб мегире. Гуфтам, ака, ман дар ҳамин Москваем, гуфтам, ёрдам кастан, ҳаминҷа квартира гирифтагиам барои больницаи кӯдакам. Гуфтам, ман бо сини қишлоқ мерам, дига эсино омада наметавонам, раҳ пулӣ надорам, ба хотири худованд биёй. Гуфт ки худат мара занг наза, мара ҳамрӯз занг бизана, гуфт, ягон рӯз меоем, мекунем, насиб карда бошад. Ҳамин ягон рӯз ҳамин хел 6 моҳ мекаша, ягон рӯзо? Ба худо, дарма надромадагиай. Чӣ дурӯғ бигӯм, ҳамаи навистондагиём ҳаста якаҷон дар ин ватсап, да бобоҷонам ҳамухе навистагиём, да Таҷмуслимам, да Сарвинозам, да кини ами бобои лангарӣ, да ҳамаш ҳастай. То акай Мансура буромадагиём, навистондагиём, ответум додагӣ нестай. Исмоил да буромадагиём, ҳамаи блогерро да буромадагиём, ака як ятш ответум додагӣ нестам. Занг мезанам, телефона дару мекушам. Ма намедонам. Акай бобоҷон, вазъиятам безебаям хеле. Гуфт ки як мардак ҳаста, кадоме ҳаста, гуфт, дар Ҳиндустон, гуфт, касалай, гуфт, навори амура кунем, гуфт, ози ваъда дода наметонем, гуфт, баъд насиб хай як маслиҳат кунем, бинем, гуфт, зангат мезанем. Занг мезанам, телефон ма ишам намебардора, ами монда. Ма апаҷон, ма намедонам и чӣ гуна совпадение метавона боша. Инами одам ҳозир мебинед дар экран. Инами пешаи ҳами пешаи шумо ма инами одам қати, то есть ки додари ҳами қати гап задем, и реаниматсия дар хеста наметавона айҷош. Медони ҳами чӣ гуфт? Ҳамиам мега лангари да занг зем, отказ кард, ваъда кард, отказ кард. И чӣ лангари шид? Боз ҳами кадом ниёзманде ки дар навбати ма истодаги ҳамхелӣ меган? 6 моҳ шид, ба номи Худо, 6 моҳ шид, ака ку ман фақат занг мезанам, ҳар рӯз ман дубори себорӣ занг мезанам, телефони мара намебардора. Бародаро, ҳозир ҳозир шумо видеоро мебинен, ҳозир мегӯянд ки дар вақти конфликти ҳамии шумоай мумкин ягон сохта, ягон чи. Ба номи Аллоҳ, бародаро, ман намедонистам ки ҳозир ҳамин одамере ки ман занг мезанам, лангарӣ мега, одамере ки пешаиш занг мезанам, лангарӣ мега. Иш майли, ҳозир шумо конфликт 6 моҳ ҳай мега. Ма ягон чӣ надорам дар ёдам, 6 моҳ ҳай мега. 6 моҳ шуда, ба ҳурмати Худое ки дар тори сарай Аллоҳи бузург, дар моҳи шарифи Рамазон навистагиём, ака, ҳастай дар ватсап. Ман наметавонам охини хеле чӣ када, агар не ҳамаша мепартом. Дора кардагим, гиря, ака, як борак ҷавобум те, ба хотири Худованд. Бардошт, гуфт ки оли миём, гуфт, ҳамин хе ки рафт. Картое ки дар болои видео мондагия, бародаро, мо ҳамавақт картаи худи ниёзманда мемонем, картаи худмонро намемонем. Чӣ даниёе ки аст худшонай, касе ки чӣ гунае ки метавонад дастгирӣ кунен. Ҳамчунин худи мо ҳам аз сари реклама мекунем, барои ҳам хотир бетараф набошен. Ва апаҷон, вай кунен, камтар маълумот мо датиен ки и духтарая фарзандтон, и хоҳарча чӣ мушкилӣ дорад, чӣ бояд кард? И муддати дароз шумо чӣ азоб кашидастем, барои чӣ? И ҳами сутумуҳрашай, ҳами сутумуҳраш, устухонаш шукофай, ҳами сини дуру ҳами сутумуҳраш чизе, ҳамн вақте ки ҳами модарзотӣ буд, ҳамун шукоф када, сутумуҳрара шукоф када, аю пара гузашта, ҳамин рости ҳаромаза мега, ҷиқидагӣ ай мега. Ҳаму якум оператсияша гу 700 000 мекунем, гуфта, не ки ака гарантӣ нададан, гу якумша гу 700 000 мекунем, гуфт, бояд бикуниш, гуфт ки дери бачида, гу ҳамун дуруна гу хурдестай, гу чирк зардовка естай, гу танош мехӯра ира бачиқа. Баъд гуфт ки дуюм ҳамин местем, нигоҳ менем, 7 моҳ, гуфт, дар таҳти назорати духтур места, гуфт, баъди 7 моҳ, гуфт, бо айсар оператсияш мекунем, гуфт, баъд ҳамун ҷои устухоне ки ҳаста, ҳамун сутумуҳрара шикоф кардаги, ҳамунро мебирем, мегирем, гуфт, баъд дар ҷои ҳамун пластмасс мезанем. Уне ки гарантӣ наметем ки мақсад ира мегарда ё намегарда, ҳамеша гарантӣ надодам. Уне ки лекин гуфт, бикуниш ки дуруира мехӯра, гуфт, поҳош каҷала мешава, мега, дастош каҷала мешава, ҳамаи ҷош каҷала мешавад. Лангарӣ накун, ту як бор хеле фикри модарои тоҷика накунӣ ки мо занакои ғариб, мо байрӯзи барӯзи хуш мону мебирем, дар инҷа гиря кунем дар байни ин қадар мардакои бегона. Ту як бор мебиҳай, ҳоли одам бохабар шавӣ, кае ки модарои тоҷик дар чӣ проблема мезанад, фарзандошон ай даст метавон. Баъд меои, ҷамъ мекунӣ, мурдаҳои одаморо роҳӣ мекунӣ, ба зиндагии одам дастгирӣ кун, як хайри хубит бирасад ба одам. Охи кае ки одамо биран, баъд меои, мурдаҳои одаморо мебарӣ. Охи мегам, мо дар хизмати муҳоҷирем, як гап мешава, мехезанд, миннатшон дар осмонай, мо ҳамиҷа муҳоҷирро мо нигоҳ кардаистем, мегӯянд. Чӣ хеле хеле гап. Акаку, ба Худо қасам, ҳами канали ютуба мефаҳмам, ҳами ба Худо ҷонум сериш наги будем ки нахомад я сғера ятим, ятим духтар ки ма гиря кунем пеши ака, маро дастгирӣ кун, савоб мегирӣ, ма ятим духтарро савоб мегирӣ, биё, ба хотири Худованд ҳамин корро бикун. Ба Худо, 6 моҳ шуда, дари мара надуромада ҳама одам ки бигӯяд, ту чӣ ҳол дорӣ. Агар бихези дар дигар миллатҳо арз дод кунӣ, тоҷико хафа ки на дар дигарро биромадан, мо да наромадан. Ман дига дар ки биром? Дар тоҷики худам мебиром, ки тоҷики худам мефаҳма. И бобои лангарӣ чӣ бобои лангарӣ шуд, ки мара нафаҳмид? Ба худо, ман наметонистам, агар не гирья мекардам дар он прямой. Охи, ҳами як гап мешава, як гап мешава, мебуроянд враз кардае, ки мо халқи муҳоҷира мо нигоҳ кардаесем, мегӯянд. И чӣ хеле гапай? Дута видео думбадум ҳозир ҳардатон гуфтаесем, ки чанд каса мебуром, гирья мекунам, роҷиат мекунам, ки бобои лангарӣ дастгирим накаеста, ёрдам бите. Мегам, бобои лангарӣ ҳақ мехӯра, мегӯяд, пулш ваъда ки мега мекунад. Гуфтам, ман духтари пулдор нестам, ки ӯра пул ваъда буту. Ман ба худо бинамаш дар рӯш мегумам, ака, ба худо. 6 моҳ зора кардам. Мегуфти ча, ки хай, ҳами барои пул боша, хай, ҳо, бугу, ҳамун ки ҷамъ шид, майли, биги, охи, ай сараш ягон гаранде кори мара буд кун, охи, сарта бихӯра нахо, ай суми як одами ниёзманди муҳоҷ. Як духтари дигарш биромад, душам даму ютубай биромад, да уш зора карда, мега, да карта 200 000 шава, 100 000 шайма, 100 000 шайта. Гуфтум, апа, гуфтум, беҳад положение безевай. Гуфтум, мара якум операцияша 700-та меган, дуюмша, гуфтум, 1,5 миллион зиёд. Гуфтесам, апа, чӣ дай ма пул мегирӣ? Мега, ҳақ мама мегирам. Кияй ҳамун? Метавонед номша гуфта? Биё, ҳамиёро нобуд мекунем, бародаро. Вақто номиш чияям, номер мепартоян, занг мезанам дар ин ватсап, ам хел мегам, ба худо, ами телефону пур ай номерам блогере шуда, ҳеч якш дастгирим намекунам, ба худо. Бе, бародар, тамошобинони азиз, ҳар як касе ки бо чунин блогерро рӯбарӯ мешаванд, бигирем, пруф, факт, доказать бигирем, ки ҳамуно металбанд ё ки то есть ки талаб мекунанд, нобуд кунем ҳамора, ҳамчун асосгузори дезинфексионии организатсияи аз дезинфексионии ютуб ҳамиёро дафт кунем. Мегум, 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 мегумтон, не, лангари ай пушти муҳоҷирай, лангари хеле карда, лангари хеле карда. Ман шуморо гуфтесам, лангари мурдаи муҳоҷира мехӯра. Всё, лангари ай пушти муҳоҷир не, лангари дар пушти муҳоҷир, то есть ки нест, лангари аз пушти муҳоҷира, ки аз муҳоҷир бихӯра. Э бача, 6 моҳ, 6 моҳ одам аз думаш давидай, дидае, ки намёк нестай, ки аз одам ягон фоида нестай. Не, иниш якумуш видеое, ки ҳозир пеш ин баромад, унуш якум. Як видеои дигар ша худшон ҳамун видеоро дар ман роӣ карданд, ки биги ту бикунча. Ба фикрам, ки аю дар худшон намемона. Ман хати ӯ занак гап задам, як занаки дига ҳам аст апа пешаи шумо. Вай мега, ки ман номрои шуморо, мега, лангарӣ дод, додари лангарӣ. Мегум, чӣ ба худшон видео накарданд? Мега, ки худшон гуфтанд, ки мо кор дорем. Ҳамино чӣ кор доранд? Ҳамино вақте ки ниёзманд коршон, ҳами кори ҳамуно, ҳами хел дар байни халқ маъруф, машҳур шудагия, ҳамчун одаме, ки хайрия канал доранд, ҳамчун одаме, ки аз дӯи муҳоҷиро мегарданд. Пас ҳар як муҳоҷира ё отчитать кунанд, пас чӣ коранд ё? Паданалат мурдум гушнагида. Канали мо хайрия нест, ҳо, не ки мо наметавонем я одаме, ки мисол хеле безвыходный положение, рад кунем ша. Мо рад намекунем. Мебуроянд, киндикш намезананд, ки мо шери нарем, мо муҳоҷири қабилаистем. Вот ина марҳамат. Чӣ ба инора ё ино ягон намедонам, гӯшу бинишон каҷалай, ё ки ино Эсем Шарипова тамошо кардагиянд? Шумо дар муҳоҷирате, напаҷон? Ман дар Тоҷикистон иҷа роим кардам, дар оҷа набудай, хеле духтури иминои барои ҳамин набудай. Гуфтан, Москва да бира бикунӣ. Иҷа омадам, ки дар ҳамин ҷа мондум, ина 2 сол мешавад дар ҳамин ҷаем. Хай, наёфтум, охи, зурум намераса иқа пулда ки бикунам. Ҳамун қае ки ҳамун шавҳарам кор мекунам, доставка кор мекунам, то соати 11, 12 шава дар хонагӣ кор мекунад, ки ҳамин гудака чӣ кунам, ба худо, хай, намешава. Хусерам, иҷа Москва мехӯри, квартира мети, зиндагита пеш мебарӣ, намешава, ба худо. Мардак буромадаги, э бакай лангари, илтимос, хоки поча, мега, зур мо намераса, ёрдам бите. Нахом, хай, майли, масалан, мардак пешти мега, ман хоки почам, ёрдам бите. Я бор нахез, ки майли, ман миём, ман кор дорам, ба миём. Ватсап дасами ман нависта, ки омад дар роҳӣ кунем. Чӣ хеле манро зора карда, якаҷо хоки почам, бубуро барои я бора катветим текутаги. Ма ба ҳама блогерҳо, ҳамаша ко илтимос карда, ки ба хотири худованд як бора катветим, хоки потоншам. Нахо, ман зора кунем, шумо дастон меяха метонем, ман зора кунем як бор на ки ҳамин занак чӣ ҳол дора. Хай, ман зур омада, ки мерам, гирья мекунам, ба худо, намедонам дига чӣ. Гирем бародаро, бигирен дастгирӣ кунен, дастгирӣ, дастгирии реалӣ, дастгирии беҳақхӯрӣ, дастгирии бетарафгирӣ, дастгирии чиста, дастгирие ки дар худи ҳамун ниёзманд рафта мераса, бе ягон лишний ки чӣ хеле ки навози гуфтаестанд ки мане худи ниёзмандо худшон ки вай ҳақ мехӯрад. Ва дар видеоҳои мо, гарчанде каналҳои мо хайрия набошад, мо аз доходи ҳар як блогер рӯша сиёҳ мекунад, агар бигӯяд ки мо доход надорем. Ҳар як блогер реклама дорад. Ва мо ман худам ҳозир дар шоҳидии ҳамин апа баъди видео баромадан, суме ки ай ҳамин реклама ман мегирам, аз ҳамун сумма дар ҳамино роӣ мекунам, хайр мекунам. Ва ман талаб дорум ки ҳар як блогер ҳамин корро кунад. Сука, на ки ай сари ниёзмандо хӯрдан не, наоборот шумо худтон кунен. Паат ҳар як кадомот мембирен, ҳар як кадомон мембирем. Охай инакда барои охиратон як кори хуб кунен охи. Шумо палобомо як бибироен, бас бас ай сари мурда хӯрдан, бас ай сари ниёзманд хӯрдан. Бибироен як мавзӯи дига кунен, як мавзӯи алоҳида. Дар ҳамун реклама бизанен, блогер гарене мегем, ку бинем ҳамун мавзӯотро тамошо мекунанд. Дар ҳамун реклама бизанен, ай ҳамун бихӯрен. Одаме ки муроҷиатон мекунад, дар ӯ худтон хайр кунен, аз ӯ нахӯрен. Ин биравад дар номаи аъмолтон, барои охиратон ҷамъ шавад. Мурдам гушнагида. Пат хӯрда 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 ҳаромӣ хӯрда дам када дам када дам када рафтесен, вақте мекафи ҳамаи вай бу мекунад ӯ дамои кардагӣ. Тоба кардам худо. Ҳади баъд апаҷон сеюм шумо дане инами рӯз шумо ҳозир дуюм одаме запис кардагим, пеш ай ҳарду шумо як занаки дига буд, шумо сеюм одаме ки мега лангули отказ кард, лангари отказ кард. Не, кадани нести, бугу ки конкретно бугу ки ман намекунам, дар кор нестам, ман намекунам. Мега ки майли ҳоли миём, ҳоли миём, ҳоли миём, 6 моҳ шид, боз занг мезани, мега худам нара занг наза мега. Бахшиш апаҷону, бахшиш апаҷону, ба фикри бахшиш апаҷон дар пеши гап гап сахт нараса, ба фикри ман иждат мекунад одамои муроҷиат кунанд ки вақте ки хабари мурдашон биёяд, баъд дар дими тобутшон буда ман кунам тобута, бигӯянд мо мурда бурдем. Як реклама мешава, як чӣ мешава, мурдоотон мо набошем, мурдоотон дар раҳми мурдам гушнагида. Одама ба зиндагӣ, мара ба зиндагим кӯмак ва баъди мурдум баъд мебаранд гуру мекунанд охи. Ҳамин любой баъде ки мурди ака любой кас мебаранд гурут мекунад. Бу накунад гуфта мебаранд гурут мекунанд. Да ёрдам бите ки ман ба қадри хубиёи ту бирасам. Ман аю миннатдор нестам, ман миннатдор нестам. Ман муҳоҷирои ғариби худам миннатдорам ки ҳамун мурдаҳоро ҳамун ғарибачаҳо дастгирӣ мекунанд, роӣ мекунанд. Бобои лангарӣ чӣ дастгирӣ мекунад? Фақат як камера дар дасташ видео карда метавонад. Ӯ видео кардара ба телефонам видео мекунӣ ака. Не, вай вай бо фоида мегирад ай сари вай. Иша фаромӯш накунен ку. Бо фоида мегирад ай сари вай. Дар қадира изоно мекаша, мерава гроба ман мекунам, мега мара и кор май. Конечно кор тай, ту бояд ай сари ҳамун гробам бояд як чи биёй бихӯрӣ. Мурдам гушнагида. Бародаро, гап дар инҷа дар бораи ненавис, дар бораи ягон чи нестай. Ака бас ай ҳамин дар чашмотон хок пошидана, як бор хокотонро пуф кунен, тоза кунен, як бор бедор шен. Ҳамин дунёро ба чашми реалӣ нигоҳ кунен. Гуфти ҳамин апам сухани ман, ҳамин апам. Охи дар зиндагӣ мара кӯмак мекунӣ, бикун, мара ждат накун ки бимбирам. Баъд бихе бугӯ ки ман мурдаи тоҷик мебарам. Вақте ки мурд мебарам, мурдак ба мебаранд ша всё равно. Бу накуна гуфта дар қадри раҳ намепартоянд ша саго бихӯра. Ҳам пишак пишак ай мебаранд, мебаранд як ҷой анимаш мекунанд ки бу накуна. Ёфтиян чира мурдаотон бесоҳиб. Мурда бесоҳиб намемонад, дунё бедарвоза. Аллоҳ ҷон та гирифт, бо Аллоҳ далша худша фикр вай кардагия нақшаш ҳастай ки ту дар куҷо мурдӣ, дар куҷо чихе мембирӣ, чихе мера, дар куҷо гур мешавӣ. Соф дунёро ҷинзада гирифта, ҳамаш як кас мурдабар, як кас мурда решат мекардаги, як кас мурдахӯр, як кас бандит, як кас аюе. Ҳамун мардуми муҳоҷир пул ҷамъ накунад, бобои лангари ай кисаи худаш пул метаву мурдара ба Тоҷикистона роӣ мекунад, ҳаётану мекунад. Муҳоҷирои бечора бо ҷамъ мекунанд, мепартоянд, мурдаҳо ба хонаҳошона мерасанд. Бобои лангарӣ чӣ мекунад? Ягон чӣ? Инами ҷавози ман хеле талаб кардаистам, чӣ хеле ки ман мекунам аз сари рекламаҳое ки мемонанд дар видеои ҳар як блогер апа дар видеош реклама дора ва реклама сум мегирад. Аз сари ана ҳамун реклама бигузор ки хайр кунанд дар худи ниёзманд, на ин ки бигиранд. Аз сари рекламаҳоишон ки мемонанд сум мегиранд, аз сари ҳамунам дар ниёзманд хайр кунанд бояд. Беғарз аз оне ки аз таълим муҳоҷиро мекунанд. Мо анамира талаб мекунем, мо анамира тамошобино ҳаматон. Анамира бикини бимоне ки бибиненем хеле. Ниёзмандера ки видео кардани навоз неми апа шоҳида. Мо вақте ки видео баромад, ман суме ки аз рекламодател мегирам, ман даёр рой мекунам, чек шава. Ҳаматон аз сари ҳама анам одамое ки хайрия видео мекунанд. Биген худат ҳаму блогера биген сука ту нагӣ. Ту роӣ куда. Да палнителна. Мазоқ кардиам блядь. Мехӯран хов да хонаам хештагичка. Ман ҳеҷ кор надорам, ман шабу рӯз бекорам. Савол бити охи паат суми тай куҷо омадистай? Ман шабу рӯз бекорам, шабу рӯз дар дари муҳоҷироем, ина бинем ки ман дар ҳамиҷа айди муҳоҷироем. О суми тай аз куҷо омадистай? Худо бизанатон. Мурдам гушнагида. Ду видео гуфт, ду видео гуфт. Хоҳар гуфт ду видео дорам мепартом, нигоҳ мекунам, баъди ду видео худо дурӯғум накунад, ҳафташик мепартоя. Ким киёра реклама каси? Охи духтарои дига мисол дар дига сайтҳо шидагиян, увора реклама накунмону. Субҳон Аллоҳ мегӯй дига духтарора реклама мекунӣ, аю да биё як мардуми камбағала реклама ки як мардуми камбағала дастгирӣ ку. Мо ҳам зурмон омада ки мероем, гиря мекунем, роҷиат мекунем. Аю духтарои чӣ фоида нест, дар дига сайтҳо шидагия, ӯ зиндагӣ хича пеш бурдеста. Увора реклама карда мегардӣ, аю да биё як камбағала дастгирӣ ку ки дар номаи амолат Парвардигор бинависад, рӯзи ахиратат хушрӯ шавад. Пешгоҳот рӯшан шавад. Ай дунёи ҳеҷ фоида нест, ҳаққи мардума мехӯрӣ мегардӣ. Мурдам гушнагида. Ман ба худо дар рӯш мегум бинумиш дига ки беадил вай бобои лангари мо. Ба худо 6 моҳ ки дамидаги 6 моҳе ки дил пурай ку ҳамаша дар рӯш мегум. Ам як бор айрун пуроям. Ҳатто гуфт як хоната бугу, ман ба хоната мерам, мега ки ман дар тарафи Димитров зиндагӣ мекунам. Гуфт макаҷон ман ҳам ҳамунҷа даем. Гуфт ки ҳозир ман Москва да камтар кору бор ман дамиснум. Гуфт мака ман дами Москва омадагӣ мози барои духтарам худат мара занг назан. Охи ман модари кӯдак муроҷиат ман мекунам, ман чӣ ба дата занг назанам? И дига занакҳо қай занг мезананд, дигарро мера видео мекунанд, ҷа бо шумо проблема шудед. Ту одамое ки муроҷиат мекунанд, да ту ба чишо нигоҳ мекунӣ? Бояд чӣ хеле бошанд, бояд сурати 3-4 паспортшон роӣ кунанд, бояд ту нигоҳ кунӣ, да ту маъқул шава, баъд занг бизананд та. Э хар и ба хотири муроҷиат ту нигоҳ накун, вай ҷинсаш чия, намудаш чӣ хеле, қадаш чӣ хеле, номерои телефонаш чанда. Ту хез рав кӯмакаш кун. Ту занг назан, мада дига кас занг бизана. Бо ту интихоб мекунӣ дар иҷа, иҷа салон красоти ай туда. Ки занг бизана, ки занг назанад туда. И маймунгарӣ бо аз куҷо пайдо шудагӣ? Тавба кардам худо. Мурдам гушнагида. Уш ба уша ба я бона дига отказ карда, уша ба дига чизиш, иша ту мада занг наза ки ту и хели у хели. Ба худо, ба худо қасам гуфт, мара занг наза, ту гуфт, хоҳар гуфт. Ҳамун мара занг бизана гуфт, через аму гуфт, баъд корҳои судӣ дорум гуфт, ҳалш кунум гуфт. Баъд чӣ мекунам? Мерам дастгиритон мекунам гуфт. Ҳозир чӣ гуфтан метавонам? Барои ки 3-4 видеои дига дорум, бояд ӯ ҳам бипартон гуфт. Гуфтум ки акаҷон, гуфт ман дар Москваем. Бестам гуфт ки ба худ мегумам. Инами худ мегуфтагӣ ина як ҳафта шид. На меган, на занг мезана, на ягон чӣ. На ҷавобу метавам ба як як ҳафта, як ҳафтаи ами охираям. Аками ҳафташ бо 6 моҳи дига медавра, кай буда ки ман айрагарди бумона, айпо бумона. Пеш ай ҳафта 6 моҳи дига давонда, бо як ҳафтаи дига, бо як ҳафтаи дига ваъда мекунад, бо 6 моҳи дига, бо 12 шава, як бора сол шава. Ду та видео дорум мепартон гуфт, миён гуфт. Ду та видеош ина 6 моҳ шид ба номи Аллоҳ қасам 6 моҳ шид. Дай сол 18 дора, апаҷон, сари сол шава як бора. Ба худо чанд кас гуфтум, ам хеле дастгирим накардест, бобои лангарӣ мега ки ӯ сумдорора нигоҳ мекунад, мега бесумора нигоҳ намекунад. Гуфтум охи ман камбағал, ман сум надорам, ман сум дошта бошум худ мебарам. Охи ҳамин ниёзманд муроҷиат мекунад ки пул надорад. Ниёзманд ба хотири пул надоштанаш муроҷиат мекунад. Лекин гап дар чие ки бояд уҷа бо ниёзмандое ҳаста ки калашон вай мешава, мебинанд ки ҳамин чархиб кашида, ба мегӯянд ки биё хайами айсари суми ҷамъшудагӣ ба метем. На хитон гуфтем ку як ҳароми дигаш биромада, гуфтаи 200 000 шава, 100 шаймо. Ҳамура номша як агар ёфтем ба ма дароӣ кунем. На қавр ёра мекунам. Вале бифаҳмам мегум ба худо уша ман намедонам уш ами хел навистакам тамом хеле чизм накард. Ам переписката наёфтен рӯй кине ма қавр ёра бел рӯй мекунам барои кандан. Пад и чи афта чи гап зание? Мо ҳақ мо намегирем. Ҳақи ту пад 50%. Якумуш ки ту чи хеле амун ту чи намуд одами якумуш ки ту чи намуд одаме ки аз хайр мегирӣ, аз ниёзманд, аз одаме ки истодагиай, аз ту дасти кӯмак дароз кардагиай, ту ине хеле дасти кӯмаки ҳамуро меқапӣ дар назди халқ хел мекунию халқ ду танга мепартода аз сари халқ аз сари тангаи ҳаму ду халқ мегирӣ. Якумуш ки ту пасттарин одамӣ, якумуш. А дуюмуш ки худ ҳами паст шиди ҳамуро гирифти ҳам баъд 50% мегирӣ. Пад шумо чӣ хел мегард, шуморо чӣ хел хов мебарад, неми шавтона да сартона да таксари мемонед, шуморо чӣ хел хов мебаратон? Ман ҳайрон мешавам вақто. Дар як блогери узбекистонӣ буромадем ва ҳамунҷо навистем, уҷо ҳам чизиш ҳаст. Ӯ 500 сомон 500 сомонум парто мега, баъд наме чӣ ӯй мекунем, гуфт чӣ ӯй мекунем, қамборисира ман созам медонам, бо айтанум гап мезананд. Ӯ чизе ӯй мекунем, гуфт ба мепартом. Гуфтум ирави ман то Узбекистон блогероша зора дорам, тоҷики худам дар таи фук ман тем боре дами Димитров будай, ман наздикишим, ай ҳолам бохабар намешавад. Ман апаҷон ҳолати ҳартон вазминае, ҳолати инаи суратира бачара нишон додум. Ҳамин ҳози пеш аз съёмкаи шумо вая кардам, аз ҳамин хотир пага айвай мебурои апаҷон видеош. Барои чӣ хотир ки ҳартонам ҳолатон вазминай, мақсади гап ки битонам ҳар та як ҷоя мепартом, лекин хубтарае ки дар як рӯз як ролик парто, шитобе ки тамошобин бибинада ҳардуша. Айвая мепартом саҳар, ҳози мо дар соат чанда? Мо дар Лондонем, соат 10 шаб. Ҳо, пага ман аз кира мепартом? Аз ин якум бачараву пагаи дигаш аз шуморо апаҷон. Майли, розиен? Майли, майли акаҷон, ами телефономона бардоштен, ҷавобмон доден, азор раҳмат, Худованд аз шумо розӣ боша. Худованд ин дунё ва ахират обод бигардонад, хонаи худоро дар ин моҳи шарифи Рамазон насиб бигардонад. Гами ҳолам бохабар шуден, азор раҳмат акаҷон. Неки ман айлангари беҳад хафаям. Ман ба худо мешинам, меказам, дуои бадш мекунам дар ин моҳи шарифи Рамазон ки мара ёрдам накард, мара дастгирӣ накард, дар таи фурмай мара ёрдам накард. Саломат бошед. Аз як хел марду да шермардӣ карден апаҷон, дилтон ба қувват бигирен, ҳамаш хуб мешавад иншоаллоҳ. Натарсен, ягон тарс доданд то онҷо ки ягон баромадан, ягон гап ҳам гуфтанд ки чӣ ба моро хеле гуфтӣ, ма да хабар тиҳин, ман ёра ман худам медонам чӣ кор кунам. Ё уже вақтшон расидагиай. Намером гап мезанам, ака рӯ паруш гап мезанам. Ман муҳоҷирам, ман зани тоҷикам, ман ғарибам, ман камбағалам, ман надорам дасти кие ки ман гудак ки хидмат барам чӣ кунам. Ман ба хотири гудакам ку ман хел рӯ паруш бурам, рӯ паруш гап мезанам. Ё як каси дар комментария ҳаромхӯршон меган, номерта бинавис мега, адреста гап зан, ина хеле ё ай пушти муҳоҷир. Ман бародарои азиз Лублино рафтестам. Чӣ хеле ки гуфтумтон ки мерам, ина рафтестам. Хай мебинем бародарои азиз, зурам мебинем ку меоя ки намеоя. Ина ман мардбача вори хеса рафтестам. Не ки баъд мардира мебинем бародарои азиз. Ҳамин ҷавсм баъд бифаҳмем ки киян чиян агар наёмадан. Ина ман иншааллоҳ рафтестам. Ман аю чиғота рафтестам. Хай дер кем. Бароям гуфтестам лишний як гап задак, ма да хабар тиҳин. Ман ёра ма ди ёфтиам пад ҳамин одамере ки камтар дастш намераса, ё ки одами камтар маиба, ё ки одами камтар ки ниёзманда, сари ҳамун зур. Шумо сари шумо пушти муҳоҷир нестен, шумо сари муҳоҷир зурен. Ҳаракат мекунем як лафкалонаки ки ёфтагин аз дастиам биканем, бикунем, аз даст аз данаш бигирем. Хун бихӯрен, шумо хунхӯрен, хунхӯр. Ман назди Парвардигорум ака муроҷиат дорум, назди Аллоҳи бузургум. Ҳамин Худованд ки мара чӣ кард, дар шумо туғри кард, ман ки гап задам, дилма ки холӣ кардам, бобои лангарим бифаҳмам, ки мара мекушам, мара чӣ кор мекунам, мара пӯст қати фарзандам чӣ коре мекунам бикунам. Ман ки зани ғариб буромадам, гиря дорум ки дар таи фурмай мара дастгирӣ намекунам, ёрдам намекунам, чӣ коре ки мекунам бикунам. Ман ин Димитров да зиндагӣ мекунам ака. Ман мурдан метарсам. Худованд халқм кард, бо ба хок мебарам ака. Дар чӣ роҳе бошӣ, Худованд мебарад. Дар ин дунё ҳеч кадома мемонад, дар ин дунё ҳама меҳмона ака. Ирӯз ҳастем, пага нестем, ҳамиҷа задан ғанимата. Бале, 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 бале. Лангулӣ дар иҷа ҷонгир нест. То хай шумо лангарӣ мегӯен, вай барои ма лангулия, вай ҷонгир нест. Неки, неки. Халқда байни халқ дамхелӣ кардагиан хушона боҳтуру боҳтурои охранникои муҳоҷиро, дастнигарои муҳоҷиро, мурда барои муҳоҷиро. Иҷа фақат ҳам мебурам, мегӯм, мебардоро, ин мурда барои муҳоҷир нест, ин мурдахӯрои муҳоҷирай. Мехезам, мара меган не. Так что бародаро, и апае ки мебинен, и живой одамае ки давоми 6 моҳ издеваться кардагиаша. Ҳамаи навистагиёш аст, якаҷон, ман нависондагишум боз зораш кардагиам. Ба хотири Худованд як бор мара ответ бите. О, бардошт, ответ дошт, 6 моҳ, 6 моҳ гузаштай бай. Ман шавай рӯз барои гудакам ку хоб нестам, ака, шавай рӯз ман гиря мекунам ки гудаки ман дар чӣ ҳола. Видео мекунам, мепартом, бидам бовар кунам ки масалан вазъиятш безебай ки ман ҳамёра роҳӣ кардам. Бо гиря роҳӣ мекунам. Намедонам ба Худо. Чизе ки чӣ талоше ки мекунӣ намешава, Не, ака, ба Худо ки не. Вай бояд сурати пул роҳӣ мекардем. Ман ҳамун ҷои корша бидонам, ба ҷои корша мерам, ман ай пеш бо муроҷиат мекунам, ай пеш бо қачи гиря мекунам. Мара ёрдам бите, хайохи, ягане мара ина ёрдам бите, ман ина тай фукт омадам, бугу ина ман чӣ кор кунам, ина документҳои гудак, ина ҳамаш аст, ай буфорад бо ина боварам накунӣ, биё қатин балниса бира, ака, ҳамаша меган ки амира чанд сумда мекунам. Ман намегрезам, ман ягон гапи дурӯғ надорам, ман ҳаққи ҳеҷ кара намехӯрам, ҳаққи ҳеҷ ка ман дар кор нестай. Оли нигоҳ куненда, озиам баъди ҳамин видеоам мебурая шағолакиша бо мекунам. Ё ба зӯрӣ, ё ба зорӣ, ё ба зар мегӯянд ку, ҳамин се тараф ятша мекунанд. Лекин ҳам қадар мегум та лангулӣ. Тарафи апа ягон хел зӯрӣ нишон нате ки аллакай ман қатъӣ кор кардастам. Ягон хел зӯрӣ нишон нате. Мондагием бародаро картара. Дар ному фамилияи худтон апаҷон ё ки дар шавҳартон? Дар худам акаҷон, Тинькофф банка ё самини бемероя. Хоб, дар ному фамилияи худшонай апара. Касе чӣ қадаре ки метавонад, чӣ қадаре ки ҳатто агар натонен ҳам як лайку ҳамин видеоро бояд дӯстон поделиться кардан, шумо сабаб мешавед ки мумкин ӯ дӯстон кунанд. Максимально ҳаракат кунед. Биёем дар ҳамин ҷа як нишон битиҳем ки действительно мо мехоҳем кӯмак кунем, действительно кӯмаки мо ба ҷои даркориш меравад. Действительно ба кисаи як одамои дига не, ба кисае ки ба ном худшона мурдахир, ман мурдахир мегумшон, лекин ҳам хел мешава ба ном одамое ки аз пушти мурдаи мурдаи тоҷик дар дашт мемонад, агар ӯ набоша меган, лекин ман мурдахиршон мегум. Нишон метаҳем ки действительно мешава ниёзманда ҳама хеле кӯмак кунӣ ки сум кисаи ваё нарава, прямой рава. Биен, марҳамат, ин имконият бигирен, поделиться кунем, видеоро тақсим кунем, пур кунем, ҳамин корро мо бикунем ва далшам рафтан мегирем. Апашкара то вақтере ки корш покиза буд нашид, намеистем. Метавонем ки далнеи шида бо дар телеграм канал партоем видеошона. То охира рафтан мегирем, апа қатъи мо дар алоқа бошем то охира. Аз рафти ҳамин видео чӣ хел мешава намешава. Агар гарчанде ки ҳозир бо ман секрет дига блогерро дар шумо мегум, агар блогер дар канали основной буроварда натонист видео, ман метавонам ки дар телеграм каналошон ҳама блогерро дорам. Так что метавонем ки шуморо ки дар далнеи шида ки дар канали асосиам агар ки пур боша, мо метавонем дар телеграм канал видеотонро отдельно партоем. Так что и секрети блогерро илова мегум. Так что шайтонӣ накунем ки натонистем, шайтонӣ накунем ки вақт неста. Ва и шайтонӣ 100% ки 6 моҳ ту занака будавонӣ, бугӯй вақт наёфтам. Рӯта сиёҳ мекунӣ. Рӯта сиёҳ мекунӣ ва и сеюм одам ай муроҷиат кардааст ки мега ки лангулӣ мора ҳамин хел девона кардааст. Сеюм одам ай. Гуфтан, мара гуфтан ки на роз мебурой, гуфтан ҳамин номи худтонро гуфтан, гуфтан мебурой қатъи ӯ гам мезанӣ, ҳамин чӣ кардестай, против бобои лангари заестай, бобои лангари ай қафот мешавад, тура қасди ҷонта мегирад. Гуфтам ҳамин бобои лангари қасди ҷони мара бигирад. Ман қатъи ҳамин одам агар як бора гуфтам телефони мара бардора, гуфтам мара ҷавоб да, гуфтам ман прямой дар ютуб гап мезанам, гуфтам ки бобои лангари суханҳои мара бишнавад. Ягон чӣ намекард. Худованд ҷона Худованд худаш хулоса ин бурора ки кай гирифта мешавад, чӣ хел гирифта мешавад, дар куҷо гирифта мешавад. Так что инам ҷо ҳозир бо прямой гуфтаистам дар пеши мо апа, дар назди ҳама. Инами як зарра намиё ки шава, ки барои ягон сухани безеб, барои ягон чи, ҳамун замон ма дар скриншот кани роя кина, апаҷон. Ҳамун замон ман ира медонам чӣ кор кунам. Биҷиқ, фаҳмидӣ? Гарни якта биҷиқаку уже. Мурдам гушнагида. Бародаро, фикр ҳақиқатон дар комментария бинависен. Апаҷон, ягон чи агар гуфтанӣ бошен, бигӯен, агар гуфтанӣ набошен, ҷамъбаст мекунем. Не, ҳазор раҳмати калон, акаҷон. Ҳамин суханмона нашикастен, ҳамин мисол ответмон доде. Ҳазор раҳмат, Худованд ай шумо розӣ боша, ай Худованд ай ҳамаи муҳоҷирои ғариб розӣ боша. Дар ки ҷое бошам, Парвардигор дар пошон аҳ хор назана, аҳ муҳтоҷи мунтазири ни хели блогеро накунаншон, ки 6 моҳ надавонашон. Парвардигор муҳтоҷи мунтазири ҳичка накунашон. Ҳазор раҳмат, акаҷон, ҳазор раҳмат, акаҷон, ки ҷавобмон додем. Миннатдор. Саломат бошен. Хоҳарчаро Аллоҳ шифои комил бития ва мо ҳаракат мекунем, ки мумкин сабаб шем, ҳамин кори шумо ҳал шавад. Иншолло. Раҳмати калон, акаҷон, Худо аз шумо розӣ бошад. Хоб, панотон ба Аллоҳ. Майли, хоб, акаҷон, раҳмат. Хоб. Каждагар. Мурдам гушнагида, мурдам, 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 мур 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 мур, мурдам гушнагида, мур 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 мур. Ба Худо мерам, худма мекуши, мегум.